ассалому алайкум кадвонувани азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. имрӯз тарзи таҳияи як намуд таоми миллии тоҷикон бо номи наботпалавро пешниҳод мекунам. Наботпалав аз дигар намудҳои оши палав бо он фарқ мекунад, ки аввалан ҳамон гуна ки аз номаш маълум аст, ба он набот илова мекунад. ҷиҳати фарқкунандаи дигар он аст, ки сабзиро дар наботпалав чоркунҷа реза мекунад ва одатан наботпалавро дар зимистон мепазанд, чун миҷозаш гарм аст ва барои бемориҳои сурфа, сармохӯрдагӣ, зуком дору ҳаст. вале ин намуди палав барои шахсони гирифтори фишори баланди хун тавсия дода намешавад, зеро миҷози ин таом гарм аст. ва дар видеоҳои дигар равиши корро марҳила ба марҳила муфассал мегӯям. бо ман бошед. ташаккури зиёд. маводи лозим: ним кило гӯшт, 100 мл равған, набот, ним кило сабзиро чоркунҷа реза мекунем, як дона пиёз, сирпиёз, лимӯ, намаку мурчу зира вобаста ба хоҳиша. хуб, шурӯъ мекунем. Сараввал ба дег равғанро мерезем. барои ним кило биринҷ 100 мл равған ва гӯштҳоро илова мекунем. гӯштҳоро то бирён шуданашон наботро мекӯбем, омода мекунем. наботро бо ҳар асбоби дилхоҳе ки доред кӯбед, муҳим ки он ба мисли хока шавад. ва барои ним кило сабзӣ 20 грамм набот кифоя ҳаст. хуб, пиёзҳо тилоранг шудаанд, сабзиҳоро илова мекунем. сабзиҳоро чоркунҷа реза кардам ва аз ҳама муҳимаш, наботи куфташударо дар рӯи сабзӣ ҳамвор мепошем, ҳамон гуна ки ҳамаи сабзиҳоро пӯшонад ва мегузорем ки дар болои сабзӣ об шавад набот, намекӯбем ва баъдан мурчу зира илова мекунем. баъди оне ки набот пурра об шуд, ба он 2 коса об илова мекунем. барои 1 коса биринҷ 2 коса об, намак меандозем ва дар ҳарорати паст мегузорем ним соат биҷӯшад, то замоне ки обаш 1 баробар кам мешавад. яъне ин тараф аллакай мисли ҳамон оши маъмулие ки омода мекунем, дигар ҳеҷ фарқ намекунад. хуб, акнун оби зербак 1 баробар кам шуд. онро оташро баланд мекунем, биринҷро илова мекунем. ин қисматаш айнан мисли ҳамон оши маъмулӣ аст ки видеоашро ман гузоштаам. хуб, наботпалав омода шуд, нӯшиҷон. ва мехоҳам як чизро қайд кунам, ки вақте ки ман зимистон наботпалав мепазам, ба он қаламфур ва сирпиёз меандозам, ҳамон гуна ки дар навор мебинед. вале ҳозир ки ҳаво гарм аст, ман аз ин кор худдорӣ мекунам ва танҳо бо набот омода мекунам. хуб, нӯшиҷон омода шудааст. ташаккур ки бо ман ҳастед ва то видеои дигар, то дастури таомҳои дигар. худованд нигаҳбони мо бошад.